Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза ҷавоби Педи Пимблет ба Ҷо Роган, ҳадафи навбатии Нурулло Алиев, муроҷиати Муин Ғафуров ба Дана Уайт, саҳнаи аниқи муҳорибаи Муҳаммад Наимов ва боз дигар хабарҳо. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати Шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Матеуш Гамрот боварӣ дорад ки Бенил Дарюш Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. муҳорибаи орзуҳои ман ин муҳориба зидди Ислам Махачев аст, аммо ба назари ман Бенил Дарюш барои Исламро шикаст додан имкониятҳои хеле хуб дорад. дар муҳориба бо ман Бенил малакаҳои олии гӯштини худро нишон дод. ӯ дар ҳақиқат зарбаҳои хеле вазнин дорад ва ҷуҷитсуи ӯ ба монанди ҷуҷитсуи Чарлз Оливера аст. барои ҳамин ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки Бенил Дарюш барои Ислам Махачевро шикаст додан имкониятҳои хеле калон дорад, гуфтааст Гамрот. хотиррасон мекунем ки Матеуш Гамрот муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 4-5 март дар турнири UFC 285 зидди ситораи нави UFC Далин Тернер мегузаронад. ана Бенил Дарюш боша муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони пешина Чарлз Оливера бояд ки рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 гузаронад. ҷангвари тоҷик чемпиони ташкилоти LFM Муин Ғафуров ба роҳбарони UFC муроҷиат карда дар саҳифаи инстаграми худ чунин суханҳо навишт: ман тамрин карда дар формаи хуб қарор дорам барои муҳориба дар муддати кӯтоҳ аз тарафи UFC, Дана Уайт, Шон Шелби, Фредсон Пайсао. шартномаи ман дар куҷост, навиштааст Ғафуров. ва ин суханҳои Муин Ғафуровро бисёри ҷангварони машҳур ба монанди Нурулло Алиев ва Мераб Дувалишвили дастгирӣ карданд. ва биёед дӯстон, мо шумо низ ӯро дастгирӣ мекунем ва дар Инстаграм даромада дар поёни ҳамин акси Муин Ғафуров, Дана Уайт ва UFC-ро ба қайд мегирем. ситораи нави вазни сабуки UFC Педи Пимблет ба комментатори машҳури UFC Ҷо Роган ва ба ҷангвари пешинаи UFC Нейт Диас ҷавоб дод: барои ман фарқ надорад ки мухлисони дар назди клавиатура нишаста чӣ мегӯянд. ин чиз маро тамоман ғамгин намекунад. аммо вақте ки ҷангвари профессионал Нейт Диас мегӯяд ки дар муҳориба зидди Ҷаред Гордон ман ғолиб нашудам ва вақте ки Ҷо Роган ҳам ин суханҳоро мегӯяд, ин чиз албатта ки маро ғамгин мекунад. барои ман фарқ надорад ки мухлисони назди клавиатура нишаста YouTube канали маро танқид мекунанд. маро суханҳои мутахассисон Ҷо Роган ва Нейт Диас ғамгин мекунад ки онҳо мегӯянд ки ман дар ин муҳориба ғолиб нашудам. агар ки ҳама ин реваншро дидан хоҳанд, пас ман тайёрам ки охири сол бо ӯ реванш гузаронам, гуфтааст Пимблет. хотиррасон мекунем ки Педи Пимблет ва Ҷаред Гордон муҳорибаи хеле наздик гузаронданд ки дар натиҷа доваро ғалабаро ба Педи доданд. аммо бисёри мутахассисон ва мухлисон бо ин қарори доваро розӣ нашуданд. акнун Пимблет осеб гирифт ва то охири сол баромад намекунад. шахсоне ки ин муҳорибаро тамошо кардагӣ нестен ва тамошо кардан мехоҳед, пас метавонед дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описани видео. ситораи нави UFC Нурулло Алиев баъди ғалабаи худ дар ташкилоти UFC наворе ба майдон баромадани худро гузошт ки ӯ ба майдон бо суруди зебои ватан баромада истодааст ва дар зери ин навор чунин суханҳо навишт: ман мехоҳам ки кишвари хурди худро дар тамоми ҷаҳон машҳур кунам, навиштааст Алиев. Нурулло Алиев бо ана ҳамин суруд ба майдон мебарояд ва умедвор мешавем ки дар ояндаи наздик мо ин сурудро дар экранҳои калон, дар майдони пур аз мухлисон ва дар муҳорибаи унвонӣ мешунавем. аз ҳамин хотир ба Нурулло Алиев барор ва муваффақият орзумандем.
аллакай рӯзи 4 март дар амрико турнири TAF NOF 131 баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии турнир варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 7-2 бо варзигари амрикоӣ Дилан Шулте бо рекорди 4-3 вомехӯрад. Муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнир шуда дар вазни 66 кг мегузарад ва мо пагоҳ навор карда маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо ин турнирро тамошо карда метавонед. Аба хиди Муҳаммад Наимов боша ғалабаи дурахшони беосеб орзумандем ва ин муҳорибаи ӯро бесаброна интизорем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.